ассалому алайкум дӯстони азиз, бинандагони муҳтарам. Ирӯз 16 декабри соли 2023 1000 рубл 120 сомон. ирӯза навор дорем бародар азиз. Аз шаҳри Хуҷанд сексиҳо дорем. Квартираи арзон аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бухтар, Вахш, хонаҳои заминии шаҳри Кӯлоб, Муъминобод, Данғара, шаҳри Ҳисор ва дигар ҷо участкаҳои фурӯшиам ҳастанд. Дар ҳамин навори имзо бародар азиз. Хоҳиш аз ҳамаи шумо лайкотонро бизанед, ба канал подписатсия кунед. боварӣ дорем ки аз канали ма ягон хонаи мошини арзон ба хаб мекунем бачако. барои реклама кардан хона, мошин, замин, квартира, техника, аппарат чизе ки дорен, рӯишин рекламаша ҳисоб мебардар азиз. дарамо комментара ҳатман қайд карда монед. аз кадом маркаи мошин, хонао, замино шумо дар маъқулай аз куҷои Тоҷикистон бошад, лозим бошад марамат нависен. мо худо хоҳад зиёдтар аз рӯи комментара набор мекунем. эълона тамошо кунед, качесвара баланд кунед. беҳтарин хонао, участкаҳо баҳри шумоай. лайкҳоро бизанед, дар як ҷо баҳазор нишонад, наворро тамошо кунед. эълон мекунем мо ирӯза наворро баҳри шумо. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ бародар азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор 235 000 сомон меган, бо муомила дорад. 4 сотих замин, хона 4 комната. ака ремонташ миёна ёқад замонавӣ зури бадам нестай. ба талаботи худаш ҷавобгӯ ҳастай. хулосаи гап ватсап дар занг заред, аз номи канали далели рафисал арзонтон мекунанд ё ки рақамҳои дастӣ метавонед занг заред. касоне ки ватсап надоранд. шаҳраки Шарора мегӯяд дар шаҳри Ҳисор. дар шаҳри Ҳисор шаҳраки Шарора ремонт миёна, об свет дорад. алиш мешавад бо ягон квартира хона боша мегӯяд дар ноҳияи восеъ алиш мекунем. документош 80%. мақсад масъалаи сертификат камдур дорад. касоне ки харидор ҳастед занг занед, худотон бо оиди ин тарафаш мегӯяд гап мезанем, муомила мекунем. фақат харидори конкретни занг занад бо арзон ҳам мешавад. эълони дин бародар азиз, чӣ хеле ки шумо хоҳиш кардем замин дар кораи гуфтем бачако, мо пешниҳод кардем. замини фурӯшӣ 110 000 сомонӣ дар шаҳри Ҳисор. 7 сотих замин доранд. ватсап дар занг занед, метавонед муроҷиат кунед. 7 сотих замин фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Ортабуз. документош ҳастай. наздикии ҳамин замин да мактаб доранд, масҷид ҳастай. 110 000 мега, бо арзон мекунем мегам, боз муомилаи хубам дорад. хулоса замини холияй, документош созай. ҳамон нафаре ки харидори қизиқ бошен арзон мекунад бачако. марама рақамҳои 903 да занг зада бо муомила кунед аз номи канали далели рафисал. рақамҳои плюса ватсап дорад ё ки дастӣ 557 занг занед бародар азиз. бародар азиз, номерои ма барои реклама кардан. агар шумо хона, мошин, замин, квартира чизе ки дорен, дар ватсап ма роиш кунед 931 рекламаша ҳисоб ма, лайкҳоро бизанед, ба канал подписатсия кунед. ай канали мо бовар дорам ягон хонаи мошинаи ба қаб мекунем бачако. хоб, хонаи фурӯшии навбатӣ бародар азиз, дар шаҳри Хуҷанд 163 000 сомон меган. як комната квартира, панҷум этаж дай, 55 метр квадрат яй. дар этажи панҷум рақамҳои 926 занг зада муроҷиат кунед. хоб, амиқа ремонт кардаган хулоса касоне ки мехарад бо далши хитон ремонтона давом метем бародар азиз. як комната квартира дар 12 микрорайон меган, 5 этажай. хоб, худаш дом мега 6 этажкай бародар азиз. 6 этажай дар 5 этаж қарор дора ҳами хонае ки мефурӯшанша. рақамҳо да занг зада, оиди хона бо маълумотоша бигирем бародар азиз. рафта харидориш кунед. мо хулосаи гап у қадар маълумоти пурраша дастрас накардем, ҳамин қаша мақсад ёфтем, баъри шумо хондем, худотон занг зада пурсем бародар азиз. хонаи фурӯшии навбатӣ бародар азиз, бачакое ки аз ноҳияи ҳамадонӣ хоҳиш кардем хона монем, ҳамеша ёфтем бачако. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ 200 000 сомон меган. 6 сотих замин, 5 комната хона дорад, 5 хонага. 3 хона бо подвалша мега, 2 хонаи замистона ҳам дорад бо калидорош, баняш, ҳезмхона, кухни. хоб, 2 та молхона дорад. хоб, хона дар ноҳияи ҳамадонӣ пушти молбозор, МЧС, кӯчаи трансформатор, 6 сотих меган, 6 сотих заминай. техпаспорт дорад, документош 100%, беҳуда занг назанед, ами нархаш 200 000 сомонай.
خب کسانی که خریدار انیق هستین ما هم مردکیم یگان سوم با معامله میکنیم. بچه‌ها این همین رقمو در زنگ زدن 914 با معلوماتش بگیرین رفته خریدارش کنین برادر عزیز. خانه فروشی نوبتی برادر عزیز. خانه فروشی در ناحیه رودکی لنسکی رایون در قرار دارد. ремонти хона дараҷаи олӣ, хулоса ки барои зиндагӣ кардан плани ҳама тарафа кардаган ша. ҳамин нафарои дар коре мега оила боша омада зиндагӣ кунад ба ҳазур. 2 сотих замин, 4 комната хона дар ноҳияи рӯдакӣ повороти Ленинград мега дар ҳамун тараф иборатай хона. 4 комната кухни дорад, подвалам дорад. خب маълумоти иловагии хона мега оиди ҳамин рақамҳои дар ҳамин рақамҳои 901 занг мезанед бо муомила мекунем арзонам мекунанд. хулосаи гап хонаро плани фасон кардаган барои зиндагӣ кардан тайёр кардаган мефурӯшанд бо нархи 400 000 сомонӣ. занг зада бо маслиҳат кунед бародари азиз, чунки мо ҳамин маълумот барои шумо хондем. мегзарем хонаи фурӯши навбатӣ бародари азиз. дар шаҳри хуҷанд қарор дорад 473 000 сомон меган. як комната 9 этаждай 60 метри квадратӣ иборат аст. хоб ремонт нав кардаган плани қонуни қоида ремонти замонавӣ евро ремонт бигем агар хато намекунем срочно фурӯхта мешавад. як комната квартира дар 8 микрорайон 9 этаж. خب ремонти нав лифтам дорад. плани маълумотҳои иловагӣ метавонем мега ҳамин рақамҳои 929 да занг занен. خب маълумотҳои иловагиша метавонем рақамҳо да занг зада бигирем бародар азиз, чунки ҳамин маълумот мо да додан метавонен бо худтон занг зада пурсен. 473 000 сомон дар шаҳри хуҷанд бародар азиз. касоне ки харидор ҳастем барои ман занг зада пурсен бо. хонаи фурӯши навбатӣ бародари азиз. дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад 230 000 сомон меган. хоб 7 комната 6 сотих замин хонаи фурӯшӣ дар маҳаллаи Гулбоғ об свет дорад. документош 100% аст без камбудӣ. хоб хонаро ба сементблок мақсад вардоштагианша дар ду тараф хона кардаган. як тараф зиндагӣ дорад, як тараф зиндагӣ надорад бародар. як тараф ки ҳаста барака иҷа зиндагӣ мекунанд. 6 сотих 7 комната. хоб варианти алишӣ дорад бо ягон хонаи баландошиёна боша мега алиш мекунем. об свет дорад ба шланг хулоса обам ҳастай. дарони хона хушроак ремонт кардагай. ҳамон нафарои ки харидор ҳастем метавонед занг зада бо оиди хона маълумоташа бигиред рафта бихаред бародар азиз. дар ҳамон комментар нависен аз кадом маркаи хонаҳо аз куҷои Тоҷикистон дар кори шумода нависен. худо хоҳад мо пешниҳод мекунем дар навбораи баъдина баҳри шумо. рости хоҳиши бачаҳко буд ки гуфтанд ки аз шаҳри Кӯлоб ягон мақсад хонаи арзон участкаам боша мешавад пешниҳод кунед. ҳамеша ёфтем ҳам бардоре ки хоҳиш кардем амира мо ёфтем баҳри шумо 39 000 сомон просто барои документ кардан ҳамин хонара временка кардаган. як комната 4 сотих замин дорад далши ҳаворакай. хоб дар Гулбоғ қарор дорад. хона дар Гулбоғ дар шаҳри Кӯлоб. даруни хона шикатур кардагӣ свет дорад. хай худотон бардор азиз дидастен ҳамин қадар. хоб хулоса ҳамин қадар састаяния хонада харидори қизиқ боша ҳамин рақамода занг зад бо рафта бихарен ша бардор азиз. худто медонем ки участковози беҳад қимат ҷесай. хонаи фурӯши навбатӣ боз як дона дар шаҳри Кӯлоб 165 000 сомон меган. 4 комната 6 сотих замин дар шаҳри Кӯлоб деҳаи Қамари Ҷерқала дар Ҷерқала будастаями хона. мактаб больница ҳамаш ҳастай мега ҳаму наздикиштай. 6 сотих замин гирдаш маҳкам дарвоза дорад, дарвозаи калон. хоб 4 дар хона кардагем. ҳамом дар даруни ҳамин хона ҳезнумхона дорад, нонпасхона, ҳоҷатхона. якта боз временкам ҳастай, ҳамаш ремонт дорад. медрои зиндагӣ карда мегарди фақат. кондитсионер дорад. хоб стенка гарнитураш падарка мега. ҳуҷҷатош 100%
التماس بهوده زنگ نزنید. همین نفرای قضیه باشه با ارزان میکنیم. باز یک دونه خونه بچکو عزیز در ناحیه دنغره راستی همیشه یافتیم به حد بعد بردار از اوچسکه و خونه به نهایت قیمتا همیشه یافتیم برای شما 110,000 سومون 4 کمنته 8 سوتی زمین دارن. خونه با سیمن بلوک چیندگی بردار عزیز ناحیه دنغره دهه مهرآور یا منطقه آزاد. خب کسانی که همین خریدار هستیم رقم 118 زنگ زدن دوستان عزیز معلوماتی پره ماده دادگی نیستن. همین قدر معلومات ما یافتیم مقصد قبول کردیم خودتون زنگ زد پرسیم بردار عزیز. اما مسئله لایک را خاطر مهنتایی که ما برشون میکنیم همین خانه یا ماشین نخرینم همین کانال دا подписаться سکنیم بچه‌ها لایکاتون رو بزنید دستگیر کنیم برای شما ان شاء الله ما مهنت میکنیم شاید روز میشه از همین کانال ما شما یگان خانه ماشین ارزان بیایم بردار عزیز. خانه فروشی نوبتی در شهر دوشنبه 699,000 سومون میگنشه در پنجم اتاج دو کمنته 62 متر کвадрати новостройка خانه فروشی در روبروی циркай در پنجم اشیانه 62 متر کвадрати این خودش اصلا دوم 16 تشکای دو خانگی 4 تیرزه دارد دو تا لیفتی زمانوی آبی گرم. خب در فصل میگه زمستون جایی بهترینه خلاصه همین خونه. خلاصه که بسیار بکنیم امی دوم دای بردار عزیز در 5 اتاج قرار دارد. امی رقم 188 زنگ زد با اویدی خونه معلوماتش بکنیم بردار عزیز. اگر نوروی ما شما در معقول باشه اگر امی در کامنتر 3 تا 5 نویسین 4 تا 5 ان شاء الله روزی میفهمیم که هستن افرادی که ما را کانکریت دستگیری میکنن. خانه فروشی نوبتی بردار عزیز در شهر دوشنبه امی را بگیرین اگه تا جایی که من میدونم نرخ نو به حد قیمته کسی معقول مرامت 100,000 سومون میگن دو کمنته 5 سوتی در ناحیه اسماعیلی سومونی 5 سوتی زمین دو تا پدوال دو خانه به بالا پوش این همی سستانه بچکو. خب خودتون میگیرین با ریمون میکنین رسخود میکنین زندگی میکنین در شهر دوشنبه. خب در ناحیه اسماعیلی سومونی 1 کیلومتر طرف تاکسی های خوجند میگه همین قدر مقصد راه هست ایده فورا فروخته میشه با نرخ 100,000 سومون با معامله داره. قسمت اصلی دم میگذاریم بچه‌ها اون نمره برای رکلام کردن ماشین دارین خونه زمین کوارتیر تکنیک کامباین آپارات دارین روشن رکلامش میکنیم خوش های همه شما یه بار دیگه لایکاتون رو بزنید به کانال подписаться کنین. مقصد چیزی که شما خواستین از کدام نقطه توریکسون کدام نمودی خانه معقول ما شما دا یافتیم تا حد امکان اکی طرف دست شما هم لایک طرف دست شما میزننده خودتون احتیاط میکنین تا اون نوروی بعد نه باقی در امان خدا پدیلی سکدانه فراموش نکنین. خیر بردار عزیز.